Салом, ба ҳама. Дар ин видео мо дарахт мекорем ва пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Вақте шумо силкаро мекушоед, шуморо ҳамихел сайта нишон медиҳад. Дар инҷа установид нависагай ва открыть в приложении Google Play. Открыть в приложении Google Play интихоб мекунем. Барномаро дар Play Market нишон медиҳад. Установка мекунем, мекушоем. Воситаи Google аккаунт регистратсия мекунем. Sign up with Google интихоб мекунем. Регистратсия ки кардем, дар инҷа мо метавонем забонро алиш кунем. Се намуди забон дорад: англисӣ, испанӣ ва португалӣ. Забони даркоримонро интихоб мекунем. Болода боша персонажа интихоб менем. Персонажи даркории худмонро ва continue-ро интихоб мекунем. Тамом мо регистратсия кардем. Барои пулкоркунӣ дар рости дарахт дар экран зер мекунем. Дар инҷа дарахтҳоро нишон дагиҳай. Вақте мо бозимон сар мешавад, якум 5 дақиқа меравад, баъд 30 дақиқа, баъд 1 соати 25 дақиқа, охиронаш 3 соат. Дар боло боша мо метавонем дарахтҳоро интихоб кунем. Дарахти даркоримонро бигирем ва ба яке интихоб кардем дарахти даркоримонро мехарем ва пул бисёртар кор мекунем. Get интихоб мекунам ва инҷа Play эълон дорад. Plan with friend дорад, яъне ки бо воситаи ёки худмон тоқа бозӣ мекунем, ёки бо воситаи қатъи дӯстонмон бозӣ мекунем. Ва агар ба силкаи шумо регистратсия карда боша, Plan with friends интихоб мекунем. Дар инҷа метавонед ба ҳамроҳи дӯстотон бозӣ кунед ва пул бисёртар кор кунед. Як бори дигар Get интихоб мекунам. Дар инҷа Plan эълонро интихоб мекунам. Мо дар реклама нишон медиҳад. Рекламаро маҳкам мекунем. Океро интихоб мекунам. Дар инҷа ҳамин барномаро гирон мекунем ва тамом ба таври автоматӣ худаш кор мекунад. Якум бор 5 дақиқа, дуюм бор 1 соат 25 дақиқа, ба 3 соат то 3 соата телефонро ягон ҷо дом менем. Худаш ба таври автоматӣ кор мекунад. Ма Cancel Plan-то интихоб мекунам. Бозиро стоп метем. Дар боло баланси моро нишон дагиҳай ва дар барш бошад тангаҳое ҳастае ки барои дарахт харидан мо метавонем иша истифода бибарем. Ё Garden-а интихоб мекунем. Дар инҷа нишон медиҳад ки кадом рӯзҳо мо чанд қадар кор кардем. ва аз тарафи дасти рост боша мо метавонем моҳошро алиш кунем. ҳозир моҳи майи 2024 поёнаш боша, ҳафташа нишон додагиҳай. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар инҷа бозӣ ва барномаҳоро установка мекунем ва пул кор мекунем. Take offers интихоб мекунем. Дар инҷа бозӣ ва барномаҳо ҳастанд. Установка мекунем, пул кор мекунем. Survey offers интихоб мекунем. Дар инҷа мо дар саволҳо ҷавоб медиҳем ва пул кор мекунем. Our offers интихоб мекунем. Дар инҷа бозӣ ва барномаҳо ҳастанд. ҳатто видеои YouTube ҳам ҳаст ки мо тамошо мекунем. Видеои YouTube пул кор мекунем. Ҳар як бозие ки мо установка кардем, 5 дақиқа кор кардем, 2000 танга кор мекунем. Поёнаш дар видеои YouTube ва видеои YouTube дам ки мо тамошо кардем, 2000 танга кор мекунем. Видео якумша мекушоем. Дар поён инҷа Start offer Win интихоб мекунем. Видеоро дар YouTube нишон медиҳад. Тамошо мекунем видеоро. вақте ки пул дар баланси мо гузашт, меоем бо дар барномаи худмон аз тарафи дасти чап болода нишон дод галочкаи Success ки пул дар баланси мо гузаштаг ва мо 2000 танга кор кардем. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар инҷа силкаро мо дӯстонмонро роӣ мекунем. 2 сент ва 10% кор мекунем. Барои силкаро копировать кардан копи линк ёки шера интихоб мекунем. Силкаро дӯстонмонро роӣ мекунем. Friends интихоб мекунем. инҷа агар кадоме ба силкаи мо регистратсия карда боша нишон медиҳад. Барои пуломонро гирифтан аз тарафи дасти чап поён да кашлока интихоб мекунем. Дар инҷа нишон медиҳад ки дар кадом кашлокҳо мо метавонем пуломонро бигирем. Пуломонро метавонем дар кашлоки Payeer, Xedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AERMT ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷои дестем метавонем пуломонро бигирем. Минималкаш дар бисёри кашлокҳо 0.35 USDT ки ба пули тоҷикӣ 3.5 сомони худмон мешавад. Дар PayPal боша 1.04 USDT. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.